салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6994, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷосои мошин аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошина вагон гирифтагия, як дастгаштагия, як сола ҳуҷҷат дорад. бе камбудия бародаро ягон ҷош хиркадагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 24000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 161000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 10 02 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. имо ватсап дорад. дая мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли барори 2006, объеми мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар ҳамҷосои мошин аст. мошина маҷош 100% кор мекунад. спорт, мултирул, кондитсионер, блютуз, панорама, хулоса чизе ки дорад ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 65000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 435000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 91 66 06 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Alfa Romeo мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 06 79 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Kia Sportage мебошад ки соли барори 6997, объеми мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш механика дар ҳамҷосои мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад. дар 100 километр 7 литр мехӯрад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 31 97 45. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли барори 6998, объеми мотор D, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар ҳамҷосои мошин аст. мошин хадаҳои мотор коробка 100%, кондитсионер дорад, люк дорад. харидори аниқ занг занед, алиш намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 65000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 435000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 67 61 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Mercedes-Benz A-классе бошад ки соли барори 16000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад бародаро. мошин бе камбудия, задагӣ пусидагӣ варид надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 30000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 201000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 33 64 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6995, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар ҳамҷосои мошин аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад. савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. мошин бе камбудия бародар. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 27500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 184000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 92 80 80 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, сӯрош нусум дар кошида, агар не намефурӯшумаш мошин бе дарда бародаро. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 187000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 18 38 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳа мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад, варидкадагӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 66000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 442000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 51 88 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, гази евро 4, 4 баллони нав, мотор масъала намехӯрад, сӯрош намефурӯшумаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 80 35 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6992, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 40 89 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ надорад. мошин бе дардай. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 60 43 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Opel Antara мебошад ки соли барори 6 2008, объёми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад. савдо мешавад, савдо дар назди мошин. қарор дорад ин мошин дар Ҳисор. нархи мошин 75000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 522000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 405 05 05 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо BMW 3 Series бошад ки соли барори 6998, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, состояниш зури бадай, алиша мешавад. вариантҳоро мебинем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 261000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 99 19 65. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо Mercedes Benz E-Class бошад ки соли барори 6 2003, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка ва ҳуҷҷатош тайёрай. мегирӣ, фақат ҳайш мекунӣ, тамом алиш мешавад ба ягон Camry ё Honda. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 53000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 355000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 983 33 61 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی Opel Astra اش باشد که سالی برارشش 2006 объеми мотори 1.9 سوزشوارش دیزل коробка پیداشش مکانیکا در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت بهترین قرار دارد، زدگی پوسیدگی ندارد، کاندیشنر پیچکا کار میکند، راسخود 5 لیتر بهترین ماشین است. راشنا میفروشم. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 48000 سومانی با روبل حاضره گردانیم 321000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 888 88 82 54. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.